Килиан Мбаппе бо муроҷиати тарки даста карданаш роҳбарияти ПСЖ-ро дар шок гузошт. Ӯ аллакай хабар дод, ки тобистони оянда тамдиди шартнома нахоҳад кард. Бояд қайд кард, ки шартномаи ӯ соли 2024 ба анҷом мерасад ва Мбаппе метавонад ба таври ройгон тарки ПСЖ кунад. Гап аст, ки ПСЖ омода аст имсол бо 200 миллион евро ӯро ҷавоб диҳад. Ба кадом роҳе набошад, Мбаппе мақсади тарки ватани худро дорад. Равзанаи трансферӣ ҳолу дароз аст ва мебинем, ки кадом дастаҳо Мбапперо талабгор шудаанд. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед, ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Аввалан Манчестер Юнайтед барои Мбаппе рақобатро оғоз мекунад. Агар Шейх Ҷасим соҳибмулки даста шавад, Манчестер буҷети калон барои ҷалби бозингарон пайдо мекунад. Албатта, ки Юнайтед мақсади комёбӣ дар Лигаи Чемпионҳоро дорад ва Тенхак бояд ҳайъатро пурра созад. Фурсати хуб барои рақобат бо ҳамсояҳои худ расидааст. Аҷибаш ин, ки вақте ба Мбаппе варианти Юнайтедро пешниҳод карданд, барояш ҷолиб шудааст. Шумо ба амалишавии ин гузариш боварӣ доред? Мбаппе ва Решфорд дар хати як ҳамла комилан хатарнок мешаванд. Ба ҷуз ин, Премер-лига ҳам шадидтар мешавад, бахусус дар дербии Манчестер ва дербии Шимолу ҷанубӣ. Агар Юнайтед Мбапперо хоҳад, бояд ки рақобат барояш кунад, чунки Сити ҳам метавонад ба шикор барояд. мухлисон пайвастшавии ӯро бо Холланд талаб доранд. Ин ба монанди ҷамъ овардани Галактикос дар Премер-лигаи Англия аст. Манбаъҳо хабар медиҳанд, ки Манчестер Сити барои Мбаппе 185 миллион евро ба ПСЖ пешниҳод хоҳад кард ва парижиҳоро мебояд болои ин фикр кунанд. Холланд ва Мбапперо якҷо тасаввур кунед. Ҳардуи онҳо шоҳигариро байни худ дар майдон тақсим хоҳанд кард. Ба ҷуз ин, туфангчиён муддаии дигар барои Килиан Мбаппе ба ҳисоб мераванд. Арсенал барои қаҳрамонӣ дар Премер-лига ва Лигаи Чемпионҳо рақобат дар мавсими оянда мекунад. Ба ҷуз ин, пайвандии дастаро бо легендаҳои фаронсавӣ бояд фаромӯш накунем, вале ҳатман, ки як нуқтаи дигарро бояд қайд карда гузарем. Арсенал ҳоло ҳадафи ҷалби Деклан Райсро дорад ва хариди ин бозингар 100 миллион евроро талаб мекунад. Савол мешавад, ки Арсенал ба ҷалби Мбаппе меравад ё дигар бозингаронро мехарида бошад. Инро якҷо мебинем. Челси ҳам варианти ҷолиб мешавад, зеро Мбаппе бо Почетиньо қаблан кор кардааст. роҳбарияти даста ба сармураббии нав ҳама шароитро фароҳам сохтан мехоҳанд. нуқтаи гардишӣ ин назари бад доштани Почетиньо оиди Мбаппе шуда истодааст. Ин метавонад, ки Челсиро аз рақобат барои ҷалби Мбаппе барорад. Дар охир бошад Реал Мадрид, то ҳол дастаи мувофиқ ба Мбаппе боқӣ мемонад, вале ин ҳам нозукиҳои худро дорад. Дар Мадрид вазъ каме мукаммал шуда истодааст. мадридиҳо барои Беллингем аллакай 100 миллион евро сарф кардаанд ва даста метавонад, ки дар кризиси иқтисодӣ монад, агар барои Мбаппе ҳама сармояро сарф кунад. ҷолиб аст фаҳмидан, ки Реал барои ин риск мекунад ё пешниҳоде мешавад, ки ПСЖ рӯй гардонида наметавонад. варианти ба иҷора гирифтану баъдан харидорӣ кардан ҳам ҳаст, вале ин он қадар дар назар нест. Якчанд расонаҳо, алалхусус Мундо Депортива оиди ин гузариш хабар менависад. Ба гуфтаи онҳо, ПСЖ бо Реал оиди Мбаппе ягон гуфтушунид нахоҳад кард. тақвияти ин гуфтаҳо рад кардани пешниҳоди 160 миллиона аз ҷониби Реал соли 2021 аст, ки Мбаппе 10 моҳи дигар муҳлати шартнома дошта буд. Агар ин хабарҳо рост бошанд, мо шадидият байни Реал ва ПСЖ-ро давоми солҳои оянда хоҳем дид. ин чиз ҳатто дар бозиҳои ҳарду даста шояд намоён шаванд. хулоса, Мбаппе боз дар маркази диққат мешавад ва тамоми ҷаҳони футболӣ ба ӯ назора хоҳанд кард. ҷолиб мешавад бинем, ки президенти Фаронса боз ба қарори Мбаппе мисли қабл дахолат мекунад ё не. рафтани Мбаппе ба Премер-лига феълан бештар имконпазир шуда истодааст. ба назари шумо Мбаппе ба кадом даста мегузарад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.